рӯзои охир дар граница гардондаи сухан одамора дар бораи телефон, пишти телефон шумо чӣ гуфтанӣ нашуд ҳамин? бале, ин як саволи бениҳоят муҳим аст ва як дарди имрӯза гӯем ҳам хато намекунем, чунки аллакай тӯли қариб 1 сол шуд бисёр бачаҳои мо бо чунин проблема рӯбарӯ мешаванд, вале телефонҳои мо аксарияташ ҳамеша дар зери назорат аст. Бисёриҳо баъди вақте ки дар сарҳадҳо мебиёянд, баъд ин чизҳоро мебинанд, баъд бо ин мушкилиҳо рӯбарӯ мешаванд ва аксарияти бачаҳоро аз пушти ҳамин телефон мегардонанд. Имрӯзҳо ин телефон яке аз ҷойҳои слаби одамон гӯем ҳам хато намекунем, чунки мо дар куҷо мегардем, яъне ба куҷо сафар мекунем, чиро ҷустуҷӯ мекунем, чӣ кор мекунем, ҳар як кори мо дар ин телефон сахранӣ шуда меистад ва аз пушти ин якчанд нафарҳо ҳатто паси панҷара рафтанд, якчанд нафарҳоро гардонданд ва хулоса ки ҳоло телефонро дӯсти мо гӯем ин дуруст намешавад, яъне душмани мо гӯем ҳам хато намекунем.